Ассалому алейкум тамошобинони азиз, саза назани саломати хубай бозори Корвон даем тамошобино. Имрӯз набори навбати аз анами парковка саршавии бозори Корвон, парковка зербино яъне подвал пешниҳод мегардад. Макон ин магазина ма бисёр навор гирифтагим. Ҳозир як нуқтаи савдои нав кушодаган магазини техникаи ҳама намуд техника ҳаст бо нархи арзон, гарантия доранд. Баъд медонед качественияи борошон. Ҳозир ворид мегардем. ма аз наздик бо шумо нишон метим ки чӣ доранд, чанд сумаи чӣ хелай бо пура мефаҳмонам. Инчунин рақамошонам мегузорам ки агар шумо да чӣ доставка дар кора ё ин ки маълумоти бештар дар кора нависеншона бо мефаҳмонам. ҳам ки ворид гаштани духтарако аллакай хиташ маълумае ки кадом аи магазин. Мана ростаки мебиёен. Мана магазини Макон. анамин магазинаи духтарако якта дига доштан баяма аз ин навор бисёр гирифтагим камакак дуртарака. Ин магазине ки нав кушодагиян беҳад калонай ҳама намуд техника дар инҷа ҳастай. ҳозир бо якта ба якта аз наздик нархошон кати ма шумода мефаҳмонам ки чӣ доранд чӣ надоранд. баъд шумо метавонед ки омада хитон бо бинен. ира бинен ҳама намуд духовка, ҳама намуд мисол микроволновка, утюгу чизе ки хоҳен техника дар магазини Макон пайдо мекунен. тамошобинон, аввал сар мекунем аз нархи кондитсионер. аз 9 куба сар карда дар инҷо то 96 кубара шумо кондитсионер пайдо мекунен. бо ҳамашон медонен бренди Тосот ва Греяй. бисёриҳо медонанд ки чӣ қадр брендҳои бақувватанд ино. мана марҳамат бисёриҳо ҳами брендҳоро мекобанд. ана бинен дар инҷа ҳастай Грей, ана Тосот беҳтарин качества доранд. нархошон 12 куба дар дохили шаҳр 3950 сомонае кати доставкаш. марҳамат метавонед бо хутон ҳамроҳи худчон ҳамсӯҳбат шавен. рақамошон ҳаст. маълумоти бештара аз ва ё пайдо мекунед. бинед качества ҳамаш гарантия дора. качествоошон беҳтаринанд. бинед нохи духтаро беҳтарин сифат. нархошонам нархҳои хубай. мана моли сифати боло агар хоҳен, сифати нақс хоҳен, пас анамин нуқтаи савдои Макон биёен. тамошобино мана нигоҳ кунед витишко ҳаста. касе витишка мехоҳа дар инҷа шумо пайдо карда метонед. ҳама намуд витишкара. инчунин ана нигоҳ кунед инора чӣ хушрӯ блендерои фасон. мана чӣ моделе ки мехоҳен ҳаст. тамошобино нигоҳ кунед чӣ хел духовкаҳои хушрӯ доранд. ино ҳамаш строиниян. нигоҳ кунед фасонак. нархи ино аз 3800 сомон сар мешавад. мана гарантия дора. качестваи беҳтарин дора. ина каседа дар корай марҳамат бо метавонед нависеншона ҳамроҳи худчон ҳам суҳбат шавен. бинед ҳамаш брендҳои зурзурай Samsung. бинед ҳама модел ҳастай. нархошон духовкаҳоро аз 3800 сомон сар мешавад. баъдан анам хел пилто ҳастай. мана бинед сенсорни мана ин модело ин намудо мана нархошон аз 1500 сомон сар мешавад. ина каседа дар корай гарантия доранд. метавонед бо ҳамроҳи худчонам суҳбат шавен. маълумоти бештара пайдо кунед. баъд микроволновка доранд аз 1200 сомон сар мешавад нархошон. микроволновкаошонам ҳама последний модель гуфтигапо чӣ новинкае ки дар корай ҳатман биёед. анами нуқтаи савдои Макон метавонед ки харидорӣ кунед. тамошобино рақамошон ҳаст дар рӯи экран. метавонед гап занед мефаҳмонанд тона кадомуш акция рафтестай кадомуш чӣ нархай ҳозир чӣ брендай мисол бештар мегиранд. бо маълумоти бештара пурра худчон шумода мефаҳмонанд. бинед чӣ хел микроволновкаҳои хушрӯ буромадагиай. марҳамат ина кадомиш дар корайтона нависеншона мефаҳмонанд. инчунин ана ин намуд духовкаҳоям доранд. диден беҳтарин сифато. мана сифатшон гарантия дорад духтарако. бинен ҳамаш 3 соли гарантия навистагӣ ҳаст. бо аз инҷа ки харидорӣ кардед ана муҳладай чӣ намешавад
сифати беҳтарин дора. Мана бинен. Анайхе утико астай. Утико ҳамаш ваян брендои машҳур Тифал оригиналош нархошон аз 380 сомон сар мешава. Ина касе ки утик пурсидаги буд ки сифати нағз дошта боша, пас марҳамат ҳамин нуқтаи савдои макон биёен. Тифало ҳастай. Диден чанд намуд. Блендеро ҳастай. Мисарубко ҳастай. Аз 600 сомон болоя мисарубкои светиви. Мана миксрои фасон ҳастай. Мана кадомеша ки бо мехоҳен ки нархоша аниқ кунен, пас метавонен ҳамроҳи худшонам суҳбат шида маълумоти бештара пайдо кунен. Мана ана баъд мошинои ҷомашӯӣ доранд. Инора бинен LG. қариб ҳамаш LG. барои LG-ра бисёр мегиранд. бисёриё техникои бақувват мекунанд. Техникое ки мисол оригинал бошанд. Анами нуқтаи савдои макон биёен. Як бори дигар такрор мекунем. бозори Корвонай, тарафи Тилобозор, парковка, саршави ами бозори Корвонай, парковка. Марамат биёен. бо ай пеш молошона бинен. тамошобино стиралкои автомат LG. ина сифати хуби хубуш аз 4600 сомон сар мешава. Мана бинен гарантия доранд. автомат бисёр мепурсанд ки сифати хуб дошта боша. пас ина аз 6 килога сар мешава. инчунин дар ин нуқтаи савдо шумо ҳама намуд размер холодильник, ҳама намуд нарх пайдо мекунен. аз 2800 сомон сар мешава нархошон. ира бинен чихе холодильникои хушрӯ. мана калон майда кадомеш дар корай гарантия доранд. сифатои беҳтаринанд. брендои машҳуранд. тамошобино марамат бо хучонкатиам суҳбат шавену маълумоти бештара пайдо кунем. мана аз 2800 сомон сар мешавад нархи анамин холодильникои магазини Макон. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад. хайр саломат бошед.